اینا کارولارا با درجانو уже خریداروش اومدگی سودا میشن ارزان خاطر دیسه کاگی ببین. ассалому алайкум баодарҷону салом ҳама подписчикои автолайф да суроб ҳастам дар хизмати шумо. дар ин навори якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозори шаҳри душанбе аст. видеои пурра ҳастай. мошини фурӯшӣ дорам, ватсап да метавонед равон кунем, дар инстаграм, дар ютуб реклама мекунем. ана дар магазини автолайф аксия рафтесай то барои подписчикора бо беҳад нархи наво бо арзон мешава. ана даставка барои подписчикора бепул астай. номрои ма да менависонед, каталога роӣ мекунем, зинда бубинем, баъд роиш мекунем, мерава. максиман лайкҳо қа дастгирӣ мекунем, дастгириатон сустай баодарҷон. ҳама каса лайкҳоро бизанед. касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд ҳатман обуна шавед, аз нархи наво дар Тоҷикистон бохабар мешавед. худованд меҳрабон ҳаматон нигоҳбон бошад. мегзарем ба тамошои видео. марамат баодарҷоно, Corolla D секаги аз соли 2010. объёми моторош 1.8. хуб утилизатсия дорад, тонировка дорад. ана ҳуҷҷатош тамом шудаги айнаки. марамат тамошо кунем мошинчара. гаринс ҳастаниш тоза. аз задни камера, монитори Android. так, салон шарк мегирем. салон шам як тамошо кунем баодарҷоно. ана. Няга пешам бирем баодарҷон. объёмиш 1.8 бензин 90 000 сомонӣ нақшаи баодарҷоно. харидори конкрет набоша, иншоалло ки бо муомилаи назм мешавад. мошинчаро винкоч. номеро телефон пеш даста? мемонам. хуб 909 38 22 22 номеро соҳиби мошина баодарҷоно. занг мезанед, иншоалло ки бо муомилаи назм мекунанд. хай бо нахтониде мошинчара марамат кунед. тага Lexus ES соли 2008 объёми мотори 3.5 6 ишам 90 000 сомонӣ. тонировка дора, утилизатсия дора, ҳуҷҷатош тамом шудаги. ана як салонша бинед баодарҷоне ки гарини ба тозаям. хуб сарстоб ина салон мебинед. рукам дора кондисионер. хуб хафоша бескулшавия. нага хафон бинеш. хубишам 90 000. хайдори конкрет набоша, иншоалло бо муомила мешавад. номери акан 109 38 4 мотор шавидем. кадомиш ки маъқул меша, ина Corolla ша Lexus баодарҷоно. занг бизанед, иншоалло ки муомилаи назм мекунад ка нархҳои даст расқатия. марамат ина Toyota Axio баодарҷоно. соли 2008 объёми моторош 1.8 люксела ё? люксел ша баодарҷоно. марамат тамошо кунем. бензини холӣ. так, ҳуҷҷатош ҳам мегӯянд ина 10 рӯз шудаги, як сола ҳуҷҷат, тонировкаш, так, утилизатсия ҳам дора. ина 4 баллон мегӯянд 90-95% аст. салон шам мегирем. салон шам як тамошо кунем баодарҷоно. бескулчавой. ина монитори радноишона баодарҷоно. бибин. нага хафам тамошо шуд. нархша 105 тано нархаш. ина конкретни харидор боша мега, иншоалло ки бо муомилаи нағз дора. кузуфуш моторамаш қоидаги. ина беҳтарин ҳолат дар. номеро кара мемонам, занг бизанед, иншоалло ки муомилаи назм мешавад бо. так 105 65 65 77. номерои соҳиби мошина баодарҷоно.
марҳамат ина бодарҷонак тайга кемрида японкай абиё мотор 24 соли 2008 ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш ҳаст. марҳамат салон шак мегирем, салон шак тамошо кунед. нақш 105 000 гуфтеса, харидори конкрет набоша иншоалло бо муомилаи нағз мешавад. ана монитори радноӣ, старт стоп, ана автомат, чиқолакҳои нағз. салоншам тоза хушрӯя бодарҷон. сери салон. агар пешам мегирем, агар пешам тамошо шуд. варианти алиш дорад ҳақиқ фақат сумай. ягон нарх кард бозор. чанд канаш? 88 000 кардан надодааш зем бодарҷон. хуб номери тағйира мемонам, занг бизанед, хайдори конкрет набошен. иншоалло ки бо муомилаи нағз меша. пробеги шамо 130 000. хуб пробег 130 000, номери ака 905 30 70 76. бем бодарҷон дадам мошин чаро. занг бизанед иншоалло ки тавои бо муомилаи нағз мекунад. мошин беҳтаринай. марҳамат ина бодарҷоно Kia Sportage соли 2014 корейский варианте вагоне мошинча. замаги шахшуба навор мегирем, тамошо кунем мошиноро. объем дай бодарҷоно. салом. хуб кожни салонай, автомат, мутилу ду тарафа, монитори радноӣ, ҳама наворота дорад. стени кулиф. ина панорамам даст. салоншам хушума. так, старт стоп. хуб, яъни шеби дахча мекапа. ҳама режима дорад бодарҷонам. агар хафон бинед. так, нақш бодарҷоно 145 000 сомони. хайдори конкрет набоша, иншоалло бо муомилаи нағз меша. хай бо ин ахтонди мошинча, 4 балони нав, на диско хати, ҳамаш хеле қоидаи бекамле растамошка дора, утил дора. ҳамаш я номер мегирӣ тамом ҳай мекунӣ мегардӣ. ин агаи тарафам бобинеш бодарҷоно. мошини сӯзам. ҳамаи наворота дора бодарҷон. номери акара мемонам, метавонед занг бизанед, бо маълумоти бештар барои шумо раметад. 97 749 номери соҳиби мошин мешавад. хай бо ин ахтонид мошинчара. марҳамат ин як тайга Hyundai Santa Fe соли 2014. дизел ё бензин? дизел а? дизел бодарҷон. биде. ишам мошинчои нағза 4WD. так, ина пешабинш хела. салон шам мегирем, салон шам як тамошо кунем. хуб, дастгирчавӣ дора. ина. хуб, авиз. ина мутилои ду тарафа, обогрев, кожни салон. ҳама наворота дора. агаи тарафа меш. Я машин зур.
корейский ҳам бор ларзононе ки мошинчои зӯранд гар ин мошино зиёд бисёр мошинои баланда шуд старт стоп хуб автопилот климат контрол сиденнику хуб тарафи шофир лифтай кожни салонай гарми хунукиро мегзарона обогрев бо багажи калони хушрам дорам ин ҳафтагай 7 ҷои нишаст дорам 165 000 сомонӣ нархш 749 1990 наим тағоюз бояд комиша бигирам ё спортежа ё сантафира иншоалло ки харидорӣ мекунанд сахт мақбулшон шудаги мошинчо марамат бародарҷону Corolla Kia K5 бародарҷону солаш 2012 аби мотораш даи корейская нозадай бирен уҷат утилизатсия маши дора 108 000 сомония нарх свети сафед то панорамадор бесключавой вагон то монитор Android дора ана кожни салон салон сиёҳ автомат старт стоп пайна панорама сиденнику лифт рафшафё ҳамаш пойдавия бародарҷон магаи тарафам неш